салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Апо, бародаро, ако, хоҳаро, додаро, мо имрӯз мақсади видео кардем ки барои чӣ? Мақсади мо ҳамие ки мо бояд шуморо бигем ки маҷбур шидем ҳамин видеоро кардем ки ҳамон апое ки ҳамин ҷа меоянд хонданӣ, яъне бо бародарошон мегиранд ё ки шавҳарошон мегиранд, меоянд дастошон при лак, яъне бо талаби аз худо шифо кардан доранд, бо саро лич охи як формаҳо меоянд. валлоҳи қасам и дар ягон ҷо туғрӣ намегирад. Апо, илтимос аз шумо хоҳиш, вақте ки шумо занг мезанед мо шуморо обязательно бо мегем ки апа вақте ки омадӣ сар даҳантонро маҳкам кунед, нумол кунед, хеле наёед. ба фикрам шумо охи хонданӣ омадесен, яъне ягон ресторан нарафтесен. илтимос аз шумо хоҳиш, ҳамхеле ҳолато қати ҳамхеле хатои қати роҳ надиҳед. баъд бо гуфтанем ки вақте ки шумо занг мезанед ай раҳи дур меоед ё ки дигар ҷо меоед, мо шуморо мегӯем ки определённое время ай мақсад именно барои ҳамун занако мо саҳар кардагем ки мақсад ҳамин времада биё апа, мақсад ки мардако набоша, байни мардакота шуморо нахонанд, яъне дуруст нест. ба ҳамун хотир шумо апо ҳамун определённое время ки гуфтем ҳамун времада биен. Илтимос аз шумо хоз агар як духтур шуморо бига ки соати 3 абеда ҳамун ҷа боша, соати 2 ҳамун ҷода мешавед. Агар шумо мулота занг бизанед бигӯед ки масалан мо шуморо мегӯем ки ҳамун соатда биен, шумо 3 соат 4 соат баъди ҳавай мешавед, яъне 30 дақиқа 20 дақиқа то 1 соат ҳеч ягон чӣ надорад. Не вақте ки шумо охи 1 соат мегзаронед абеда, вақте ки мардум времяи мардако ҳай, шумо да ҳамон времяи мардако меоед, мо шуморо қабул кардан наметонем. Мегӯем хай иҷдат кунем, хай мардакоро бухонем, чӣ кунем. охи апо шумо айраи дур омадем, мо саросимаем, мо хеле шумо ҳаморо бифаҳмед ки мо ҳам хеле положение дарем, мо наметонем шуморо байни мардакода бидрорем, шуморо бихонем, баъд хафагарӣ мешавад, баъд шумо хафа мешавед. Мо ки мақсад шумо як чиз даётон бигирем ки шумо як маҳшарен, мо 3-4 нафарем дар ҳамин ҷа. бовар кӯ бисёр асабон монда шудагия, як гапое мегӯед, ба сабона зурӣ мекунед, бо як хелот бизнесмонмонам бировардем, дар ҳамон комментариҳо мебинем ҷодугар менависонед, як чиз дига менависонед. охи астағфируллоҳ, хеле гапҳоро нанависонед. илтимос аз шумо хоҳиш, ҳамхеле корҳо ҳамхеле хатогиро роҳ надиҳед. баъд вақте ки шумо занг мезанед бо одобона, охи дар ними шаб соат 1 шаб занг мезанӣ, ака чӣ хеле ман биём мара бухонӣ, ё ки даҳанаш пирин, бо мардако давоз мегӯм, даҳанаш пирин нос шовшов ҳамхеле мекунад. охи наъузубиллоҳ, ба фикрам ки бародарои маданият камакак илтимос мебахшенум, камакак маданият ҳамин вай ки илтимос да. баъд ҳамон определённое время, масалан ҳамин соати 9 саҳарӣ ай, ҳамин 9 саҳарӣ то 10 шаба метавонед шумо занг бизанед, чӣ хоҳише дорем мо гап мезанем. баъд ҳамон телефонҳои мо да шумо як хелто мегӯед ки мо ответчат додан наметавонем, ки ответ намекунем, масалан намебардорем трубкара. дар ҳамон телефон 2 симкарта ҳай, ҳамон 8801 92 92. вақте ки 92 92 занг мезанад 8801 киштагӣ мегӯяд. вақте ки 92 92 куштагиши масалан кушт одам гапша буд кард, ӯ кулчат мешавад. ба ҳамон хотир ҳар гапҳои қабеҳ илтимос аз шумо хоҳиш мекунем ки дар ҳамон гапҳо, дар ҳамон ватсапи мо зиёда 1000 сообщение шудагиай, ҳамаи ҳамон сообщениҳо 40% ҳавай бовар кунед шумо гапҳои зиёдтиай. так якта салом алейкум, алло, бо як доскаи дигаре хеле сурати дост роҳӣ мекунед, аломати савол, охи ин чӣ маъна дорад, бо суратҳои хеле смайлик роҳӣ мекунед ки қавахотон мезоед. бародар, апа, хоҳар накунед хеле илтимос. мо ҳамин то ҳадди имкон ҳамин ҷа кадом бародаре ки меояд дар ҳамин ҷа, то ҳадди имкон мо ҳамин хизматрасонии худмонро кардесем, хос аст барои Аллоҳ, масалан хизматро расондесем. илтимос аз шумо хоҳиш, ҳамхеле коротонро накунед. боқӣ худованд нигаҳбонтон боша. акай бобоҷон ягон чӣ гуфтанӣ боша? акай бобоҷон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор ҳамеша зинда ва сарбаланд боше. худованд ҳеҷ гоҳ дард хонободитон ҳамавақт гуфтем осо прадарҷат кунаву сарбаланд боше. шерои худо, хоҳарои азиз, апои азиз,
мақсада ки добавка мекунем ай суханои бародари исломӣ, яъне ки пеши врач ки мераи вақте тира дору ки навис баъди амай парҳез мефара ан чизе нахӯр ан чизе нахӯр ан чизе нахӯр, мақсад ки то ки парвардигор мақсад ба аввалаш худованд ва шифо биёӣ, барое ки парҳез ин хуб ай. вақте ки қори дуо мехонад шуморо хоҳарои азиз, хоҳарои исломӣ, бародарои исломӣ, парҳези мо бояд чӣ боша? Намоз. агар ки вақте ки аввалш ба хости худо ҷин дар кадим вуҷуди кадим бародари хоҳаре ки боша ҷин қори мехонад ва мебирояд ҷин, парвардигор мегӯяд ки вақте ки касе бомдода хонд то пешина дар мақсад зашите минай намоз мисли як шит мешавад дар ҳамин круги мо. вақте бомдода шумо хонде то пешина ҳифзи парвардигор мешавӣ. пешина хонди то асра, асра хонди то шома, ай шом то хуфтана. ва агар ки бо бандаи солеҳе ки боша ки пой ба таҳорат хоб куна, парвардигор мегӯяд ки бандаи ман агар пой ба таҳорат хоб куна баъди 5 вақт намоз, то намози бомдода ҳар як нафаси май мақсад дар пеши ман мисли зикр мешавад иншоалло. ба ҳамн хотир мераванд намоз наҷан дуо мехонем, мераванд ака чӯ ман бо касал шудам, чӯ ҷини ман абрад надуромад ё чӯ набуромадай, яъне ки намозҳоро пропускат мекунем, меоем мақсад баъзе хоҳароро гуфт и сарзаниш ба шумо нарашад хоҳарои азиз, аз ҳаминҷа мебироянд баъд рӯймола аз сар мегиранд. ман бисёр маҳал оқиби хоҳаро меом саҳарё мақсад ҳамҷа меоянд як рӯймола ка дар саршо мекашанд, худованд ҳифзшо кунад ва лаки дастошо ҳамин қадир мегӯм хоҳар намоз мехонем ин қадари маникюр нохунай чи ҳамн ин қадаре валлоҳи наузу биллоҳ то фирефтаи ин дунё нашавед. ай ҳами нохуно мондаги вақте ки занҳоро дар назар дорам нохун ҳамин лак кардагиай то агарам лакта тоза накунӣ ҳами таҳорати ту мақсад амои нест қабул намешавад, барое ки амо мақсад пок кардагӣ нестай. мегӯм намоз мехони хоҳари исломӣ ҳо мегӯяд ки намешавад бигӯ хоҳар и хеле дурӯғ гуфта ҳисоби. мақсад аи гапҳои мои ки хоҳараи исломӣ вақте ки расход мекунем кортуна мекушем хобтуна мекушем аз ин ҷи ки рафте ҳаракат куне ки намоза мақсад дар якум дараҷа намоза бихонед, дуюм дараҷа ҳурмати эҳтироми худона ки ҳамҷа мехезем сартум хам ба ҳамҷа ҳама аъзоро кашида яъне ки ҳамон парҳезои моро яъне ки намоза бояд бихонӣ ва фарзи парвардигор яъне ки ҳамун рӯймолакта дар сарат банд ё ки дока мебанди пеш модаро дока мебастанд, докаи сафед аки ёз бад осонуш кардан сатрш кардан. ҳамун сатр маънош ҳамея ки ягон лоқе ки муҳат рӯймол ҳамун қати гардан намоён набошад. худованд нигаҳбонтон бошад. бародарои азиз шуморо ҳамчунин омаде мефаҳмам шаҳри ғарбия кора азоа моро азоб кашидагием дар ҳаёт, шуморам ки ба ҳамин азоб ҳамҷа меояд ҳаракат кунед ки якум дараҷа намозотона бихонед иншоалло ва мақсад дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. бояд шумо набарот моро дастгирӣ кунем меояе бидиде ки ҳамҷа кор ва зиминай ғалоғулай бекор талпай бекор я хеле ҳамҷа меояд ба телефони баланд гап задаги иҷа чанд ҳам моро мушаҳӣ мекунад ҳам бародарора. ба ҳамон хотир мо определённое время гуфтагием ки барои ҳиҷома аз соати 9 то соати 9 бегая иншоалло дар хизмати ҳам модаро ҳам хоҳаро ва ҳам бародаро. хоҳарои ҳастанд ки барои занҳо яъне ки ҳиҷома мекунанд ва худмон иншоалло дар хизмати бародаро мақсад падарои ҳастанд ки иншоалло ҳиҷома мекунем ва бо ҳаракат мекунем иншоалло ки барои дуохонӣ соати 9:00 ҳар рӯза соати 9:00 иншоалло ба ғайри рӯзи ҷума то соати 4 бегаҳ яъне ки дуо бихонем. соати 9 сар мешаванд занҳо, 1 соат 1.5 соат ва соати 11 мардҳо сар мешаванд то соати 4 иншоалло. рӯзи ҷума ба кадом хотир гуфтам? ба хотире ки намози ҷума аст, яъне ба рӯзи ҷума тамоман имконияти зикр аст. бале занҳоро қабул кардан надорем. баъди намози ҷума хай яду бародари меоянд ба хотири Аллоҳ қори ҳамҷа дуошо мехонанд соати 2-3 иншоалло. боқӣ дар амони худо бошед. инакам муслаҳадин гавзани баъд бародар як қиссаи дигар нақлтон кунам. ду хоҳари дига ҳамҷа омадак, яъне ғариб бо 3 фарзанд, 3 фарзандушон дар Тоҷикистон маҷбур шудагиай ҳаминҷа омадагиай, яъне муҳоҷирай дар ҳаминҷа. як хона дар нақл кард, овои дидашам ки мерезад. нақл кард ки вақте ки дар ҳамун хона ман кор мекардам, як бачаи тоҷикам дига ҳамҷа кор мекард. у бачаи ман майдаҳай мега вай мега ба ман таклиф кард ки бояд қадима хеле кор кунем.
мақсад ман мега отказ кардам, чанд бор мега маҷбур кард, мега додувой кард, мега ҷанҷол ҳар рӯз мега, баъде ки ман задам хеле кориш ҳар рӯз мега ҷанг мекард, мегадам хеле чӣ кард мега. хулосаи гап ки ҳамун бача коре кардае ки ҳамун духтар ай ҳамун ҷа задаи сир кардае, ҳамун хонаи ҳамун шефаш задаи сир кардае, ҳозир апай хича овардаи ҳамун ҷа мондаe, ӯ бача ҳозир бадбахт Тоҷикистон пайда рафтае. мо ин масъала дидем, иншоалло ки ӯ биёяд бадбахта мере мебинем шаво, не ки бародаро накунед и хеле кор. ӯ се гудаки вай чӣ мехӯра, ӯ се ятим чӣ мехӯра, ира фикр кунед, и дунётона фикр накунед, қиёматона фикр кунед. иншаалло ки ӯ бача ки биёя, агар шояд ки ҳоли ҳамин бача ҳамин қиссаро ки бибинад дар ҳамин видео ҳам шояд ки бибинад, салом алейкум як бор дига ҳамин бача агар бибинад, иншоалло ки ҳамин бача ба ҳамин ҷа раса, мо як бор дига ҳамин бачаро мо ваъда додем ки ҳамин хоҳарака ки мебинем ҳамин бачаро масъалаша. бечораи ҳамин хоҳар ҳозир дар хона як хоҳари дига, ӯ хоҳари дига ҳам се фарзандш қатӣ, ӯ ҳам ҳамун хел бешавҳар ба як азоб ба як ҳоле нақл кардан, хай ки ӯ шарт несте ки гуфтан ба чӣ ҳолатое ки рӯзошона масъалат гузарондастиян. номуси мо ҳай бародаро, илтимос накунед ҳам хеле корора, аз шумо хоҳиш. боқӣ дар амони худо, худованд нигаҳбонтон боша. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, ягон сухани ноҷо гуфта бошем бахшиш мепурсем. аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбонтон боша. Assalomu alaykum va rahmatulloh.